Ассалому алейкум барои тамоми бародаро ва барои тамоми апаву хоҳаро. Имрӯз як хушхабар барои бародарое ки бисёр вақт мегуфтанд мо дар размишения наёмадесем, мо онлайн собеседованиеро гузаштагем, ждат кардесем кай файродмон мекунанд. Ин хушхабар барои шумо ҳамин субота воскресения, яъне ҳамин шанбеву бозор барои количество беҳад одамои бисёр размишения равон мекунанд. Барои подтвердид карданаш шумо як бор бародаро ва апаҳо дар омада электронии почтаотонро Play Market обновид кунед ва спамотонро хабар бигиред. Ва бародар апаҳое ки аллакай уже шумо ҷои кори доимӣ ёфтагин, ё ин ки проблемаи шахсии худтон надорен, ё ин ки маблағ надорен барои омадан, ва имена апаҳое ки соҳиби шавҳар шидагин, ё ин ки ҳомиладор шидагин, шумо омада наметонед, шумо подтвердид накунед. Ва акау апаҳое ки шумо омаданин, уже бисёр ждат кардеса будед, шумо апаҷону акаҷону ҳарчи дуромада спамотона ва электронии почтаотонро обновид карда проверка кунед. Ҳамин субота воскресения шуморо равон мекунанд количество бисёриётонро размишения ва подтвердид карда ва илтимос мекунам ки пулотонро тайёр кунед барои визавои центрда пул супоридан ва барои пулои билетонро гирифтан. Чунки дар группаҳо ва дар группаи хидмат бошад бисёри апаҳо акаҳо дар телеграм менависанд ки брат ёрдамам кунед, акаҷону ёрдамам кунед, мо ин омадам Қазоқистонда бояд пул бисупорам, ё ки дар Россия бояд пул бисупорам, пули билет надорам, ё ин ки пули чӣ мегӯянд визавои центр ман надорум. ҳамин проблемаҳо нашаватон ва ҳар кадом апаҳо акаҳое ки пул надоред шумо беҳуда размишениятонро подтвердид накунед. Бимонед то як бародар акаҳое ки пул доранд ё ки апаҳое ки пул доранд ҳамо подтвердид кунанд. ва ҳар кадомед ки надоред, агар ки шумо дар размишения омад бародарҷоно, пулотонро ҳатмӣ тайёр кунед. Чунки бисёр ина иншоаллоҳ моҳи шариф рамазонам бигзара, бисёриҳо да уже косноме равон мекунанд, мумкин косномеро визавои центрда одамо бисёри бад шавад, ба ҳам вақтгиритон хил мешавад, билето қимат мешавад. ҳамин проблемаҳо ки нашава агар нахоҳед, ба ҳам хотир айҳозра пулотонро ҷамъ кунед. кадом бародар апаҳое ки касале ҳастен, касали дандон ҳастен ё касалие ки бадан ҳастен, илтимос мекунам айҳозра худтонро табобат кардан бигиред ки то размишенияву косномератон омадана тезтар шумо худтонро табобат кунед ва пули визавои центр, пули билетотонро тайёр кунед то муҳтоҷи ягон номард нашавед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Боз як бор дигар мегӯям ки кадом бародар акои ҳастен камтар чӣ мегӯям машқ кунед ва пурқувват шед, чунки бисёри бародаро меянд ранги ховуланд ё ки дигар хиши коришон намефурад, ё бисёри акаҳо меянд мегӯянд ки кошке намеомадам. Барои ҳам қағозиам вақт ҳаст, хуб фикр кунед ки оё стоит Англия омадан ё ин ки не. ҳар бародару акаҳое ки намехоҳем биёен ё ки хиши корӣ надорен ё ки проблемаҳои шахсӣ дорен, бимонед то дигар апаҳо акаҳои дигар подтвердид кунанд ва тезтар биёянд соҳиби ҷои кори ҳалолу мақсад як кори зиндагишонро пеш баранд. ҳаматонро худованд нигаҳбон. як бор дигар табрик мекунам ва электронии почтаотонро обновид карда ждат кунед. иншоаллоҳ бисёриётонда размишения меояд ва тезтар подтвердид кунед. одамое ки 2-3 рӯз ждат мекунед, мумкин ки шуморо уже отказ кунандтон ва вақте ки подтвердид мекунед уже шумода фоида надорад. ҳар кадом бародар апоида ки омад шумо сразу дар омада подтвердид кунед ва ждат кунед, пул мула тайёр кунед, спорт заниматсия кунед. иншоаллоҳ ҳаматон меояд соҳиби ҷои кори ҳалол мешед. худованд ҳаматонро нигаҳбон. ин видео барои шахсон ва апаҳое ки ҳақиқатан да мехоҳанд кор кунанд ва бисёр одамоям меноланд барои ваё нестад. дигар апаҳо акаҳоро хабардор кунед. худованд ҳаматонро нигаҳбон.